дорухонаҳо дар тоҷикистон минбаъд бархе аз навъҳои доруҳои шаҳватзоро танҳо бо тавсияи духтур ба муштариён мефурӯшанд. ин тавсияи хадамоти назорати фаъолияти фарматсевтӣ дар тоҷикистон ба дорухонаҳо аст ки як қисмате аз ин доруҳоро танҳо бо тавсияи духтур фурӯшанд. ин тадбири хадамоти назорати фарматсевтӣ ба он хотир аст ки дар гузашта бисёре аз ҷавонон ва муштариён бо сӯистифода аз доруҳои шаҳватзо ба саломатии худ зиён расондаанд, чун тавре табибон мегӯянд истифодаи бебаркаши доруҳои шаҳватзо аз рӯи ҳавову ҳавас метавонад боиси якбора боло рафтани фишори хун ва дигар осебҳои ба саломатӣ гардад. аз ин рӯ ин хадамот ба тамоми дорухонаҳо дастур додааст ки як қисмате аз ин доруҳоро танҳо бо тавсияи духтурон ба муштариён бифурӯшанд, аммо ҳамзамон ҳастанд як зумра доруҳое ки бидуни тавсия низ фурӯхта мешаванд, ки онҳо бештар аз гиёҳ омода мешаванд ва ҳамзамон духтурон дар тоҷикистон мегӯянд бисёре аз мардон ҳангоми пайдо кардани мушоҳида кардани бемориҳои ҷинсӣ ва ё мушкили заъфи камар аз муроҷиат кардан ба духтур шарм медоранд. аз ин рӯ онҳо даст ба худ муолиҷа мезананд ва бевосита худ тасмим мегиранд ки аз духтур аз дорухона кадом доруҳоро бихаранд ва худ онро истеъмол мекунанд, ки дар натиҷа боиси расидани зиён ба саломатии онҳо мегардад.